Ман аз Тоҷикистон. Я из Таҷикистана. Барои чӣ Таҷикистана? Аз куҷо пайдо шуд ҳарфи А? Пешоянди из дар забони русӣ тарҷума мешавад аз. Агар дар ҷумла пеш аз исми мужской род ояд, исм ба худ қабул мекунад садоноки А ва ё ин ки Я. Мисол: Таҷикистан мужской род. Я из Таҷикистана. Di kinapunta pa tayo Узбекистан namating si... мужской род. Я из Di Узбекистана. kinapunta? Казоқистон. Ha? Ман аз Казоқистон. Я из Казахстана. Аммо агар пеш аз исми женский род ояд, яъне калимаҳое ки бо садонокҳои А ва ё ин ки Я ба анҷом мерасанд, қабул мекунад ҳарфи И. Мисол: Россия женский род. Kasi Ман аз nagpipenta ako dun Русия eh. мебошам. Я из России. May mga aso. России. Ман аз Америка. Я